Ассалому алайкум, бинандагони азиз. Ба таваҷҷӯҳи шумо нашри навбатии барномаи иттилоотии Ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Умед Мирализода. Ин шабу рӯзҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барфу тарма воситаи асосӣ барои истеҳсоли қувваи барқ ва маҳсулоти кишоварзӣ маҳсуб меёбад. Идомаи ҳаёт дар рӯи замин аз ин сарватҳои табиӣ вобастагӣ дорад. Аз ин лиҳоз пешгирии обшавии пиряхҳо зарур дониста мешавад. Обшавии барфу пиряхҳо, ки нигаронии ҷомеаи ҷаҳонро афзун намудааст, бо татбиқи ташаббуси Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Душанбе мавриди муҳокима ва хулосабарории ҷомеаи ҷаҳонӣ қарор мегирад. Ҳолати аслӣ нишон медиҳад, ки дигаргуншавии иқлим ва баланд шудани ҳарорат ва пиряхҳои Тоҷикистон низ бетаъсир намондааст. Наврӯзчои Азизуллоҳ гузориш медиҳад. Барфу тарма имрӯз воситаи асосӣ маҳсуб меёбад барои таъмини соҳаи кишоварзӣ бо оби полезӣ ва истеҳсоли энергияи сабз. Яъне имрӯз ҳукумати кишвар бо қабулу татбиқи стратегияву барномаҳои давлатӣ имкониятҳои табииро барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва энергетика муфид истифода мекунад. Пиряхҳо ҳамин гуна қатра қатра об шуда ба дарё ва баҳрҳои калон табдил меёбад. Мавзее ки ин пирях ҷойгир аст дар ноҳияи Лахш, онро Дараи Дароз ном мебаранд. Ин макон яке аз ҷойҳои ҷолибу диданӣ барои сайёҳии кӯҳнавардӣ маҳсуб меёбад. Ҳарорат дар ин ҷой тадриҷан баланд мешавад. То фасли тирамоҳ обшавии ин барфу пиряхҳо имконияти асосӣ барои таъмини зироат бо об ва манбаи истеҳсоли энергияи сабз маҳсуб меёбад. Ҳоло дар Тоҷикистон дар маҷмӯъ тақрибан 12 000 пирях мавҷуд аст. Дар фасли зимистон бо зиёд шудани боришоти сахти атмосферӣ пиряхҳои мо дар баландии кӯҳҳо ғизо мегиранд ва вобаста ба хусусиятҳои ҳаракатҳои даврии худ, яъне ки обутоб меёбанд. Агар ҳар чӣ қадаре ки дар фасли зимистон боришоти барф зиёд ба назар расад, ин аз он шаҳодат медиҳад, ки пиряхҳо боз устувортар хоҳанд шуд. Мавҷудияти ин пиряхҳо муҳити хуби зистро таъмин намудааст. Аз ҷониби дигар, бо амалигардонии ҳадафҳои стратегӣ барфу пиряхҳои Тоҷикистон барои рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат мекунад. Дар ин баробар, дар раванди дигаргуншавии иқлим Тоҷикистон тавассути истифодаи муфид аз ин манбаъҳои гидроэнергетикӣ дар амалишавии ҳадафҳои рушди устувор дар сатҳи байналмилалӣ саҳми намунавӣ мегузорад. Истеҳсоли 97 фоизи нерӯи барқ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда мисоли ҳамин аст. Дар асоси пешниҳоди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қабули қатънома аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид, соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо дар ҷаҳон таҷлил мегардад. Инчунин дар ҳамин асос 21 март ҳамасола Рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо эълон шуда, Фонди байналмилалӣ оид ба масъалаи ҳифзи пиряхҳо таъсис дода шудааст. Зеро имрӯз пешгирии обшавӣ бо суръати пиряхҳо яке аз мушкилоти асосӣ маҳсуб меёбад. Бо назардошти ҳамин, ҷомеаи ҷаҳон тибқи пешниҳоди сарвари давлати Тоҷикистон муттаҳид ва барои пайдо кардани роҳҳои ҳалли масъала чораандешӣ мекунанд. Имрӯзҳо дар арафаи баргузории як конфронси байналмилалии сатҳи баланд мо қарор дорем, ки ин ҳам бошад аввалин конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳои Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Ин ҳам боиси фахри ҳар тоҷику тоҷикистонӣ бояд бошад, ки кишвари нотакрори моро боз як бори дигар дар сатҳи ҷаҳон бо баргузории чунин конфронсҳои сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ хоҳем кард. Обшавӣ бо суръати пиряхҳо яке аз мушкилоти асосии имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳон маҳсуб меёбад. Ҳадафи асосии конференсияи байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе муттаҳид сохтани талошҳои ҷонибҳои гуногуни дахлдор барои натиҷабахшу комёб гардонидани ҳадафҳо ва ҳалли мушкилоти сайёра вобаста ба обу иқлим мебошад. Истифодаи ба мавриди имкониятҳои табиӣ дар Тоҷикистон дар баробари ҳифзи манбаъҳои обӣ ҳамзамон ба рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат намудааст. Олами нодири ҳайвоноту наботот ва имконияти муфид барои ҷаҳонгардии кӯҳнавардӣ. Ин пиряхи азим дорои тақрибан 20 шохоби ҳамин гуна хурд аст, ки дар баробари обёрӣ шудани зиёда аз 2000 гектар замин, аз ҳамин ҳисоб ҳамзамон энергияи сабз истеҳсол мегардад. Яъне Ҷумҳурии Тоҷикистон бо амалигардонии ҳадафҳои стратегӣ дар татбиқи ҳадафҳои рушди устувор саҳми намунавӣ мегузорад. Наврӯзшоҳи Азизулло, Искандари Саид, Давлати Файзулло, Ахбор. Давоми чанд сол аст, ки бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ корҳои назаррас анҷом дода шуда. Мушкилоти норасоии барқ дар ин минтақа бартараф гардид. Ин раванд бо амалинамоии лоиҳаҳои бунёди нерӯгоҳи барқи офтобӣ ва ё ба истилоҳи дигар лавҳаҳои офтобӣ даст дод, ки рушди тамоми самтҳо дар ин минтақаи баландкӯҳи мамлакат таъмин гардида, сатҳи некӯаҳволии мардум рӯ ба афзоиш ниҳад. Наврӯз Сафаров ва Фирдавс Бобоназаров аз ноҳияи Мурғоб гузориш медиҳанд. Ҳанӯз 5-6 сол қабл ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи як тарҳ дар ноҳияи баландкӯҳи Мурғоб бунёди нерӯгоҳи барқи офтобӣ ва ё ба истилоҳи дигар лавҳаи офтобиро рӯи даст гирифт ва бо ба фаъолият пардохтани ин лавҳаи офтобӣ мушкилоти норасоии барқ дар ин минтақа пурра бартараф гардид ва имрӯз ин лавҳаи офтобӣ дар ҳоли хуб фаъолият дорад ва ҷиҳати дастрасии мардум бо барқи хушсифат мусоидати фаъол менамояд. Яъне ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон расидан ба истиқлолияти энергетикиро аз ҳадафҳои стратегии худ медонад ва ҳадаф ҳадаф аст, бояд амалӣ шавад. Дар минтақаи аз сатҳи баҳр баландтарини мамлакат ноҳияи Мурғоб аз ҷиҳати тавоноӣ калонтарин нерӯгоҳи барқи офтобӣ, ин ҳам бо системаи муосиртарини гибридӣ бо тарзи амалкарди мухтор фаъолияти босамар дорад. Амалишавии ин прӯжаи энергетикӣ дар доираи ҳадафҳои ҳукумати кишвар доир ба расидан ба истиқлоли энергетикӣ рӯи даст гирифта шуда, дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз барномаҳои мукаммал, ҷадид ва калонҳаҷми энергетикӣ дониста мешавад. Тарҳи мазкур дар ду марҳила амалӣ гардида, он бо тавоноии 800 киловатт ба фаъолият пардохтааст. Ин манбаи истеҳсоли нерӯи барқ бо назардошти фаъолияти боровари нерӯгоҳи барқи обии Тоҷикистон дар дастрасии сокинони ноҳияи Мурғоб бо барқи хушсифат нақши муассир дорад. Нерӯгоҳи барқи офтобӣ ду марҳила иборат аст. Якум марҳила сол 2019 ба анҷом расонидем ва дуюм марҳила бошад сол 2023. Якум марҳила 200 киловатт аст. Ҳамин дуюм марҳила офтобӣ бошад 600 киловатт аст. Бо инҳо бо якҷоягӣ бо нерӯгоҳи барқи обии Тоҷикистон ноҳияи Мурғобро бо барқ таъмин мекунанд. Ҳар як қатори лавҳаи офтобӣ аз 140 батарея иборат буда, теъдоди умумии онҳо беш аз 560 ададро ташкил медиҳад. Танқиси норасоии барқ, имконоти номусоид ҷиҳати бунёди нерӯгоҳи барқи обӣ ва дигар омилҳои мавҷуда боис гардид, ки ин лоиҳа маҳз дар ноҳияи Мурғоб амалӣ карда шавад. Акнун ба фаъолият пардохтани нерӯгоҳи барқи офтобӣ ин ҳам чанд сол қабл ба тамоми мушкилиҳо нуқта гузошта, ҷиҳати рушди бахшҳои хоҷагии халқи ноҳияи Мурғоб мусоидати фаъол намуд. Дар замина бо таҷриба бунёди ҳамин гуна нерӯгоҳи барқи офтобӣ ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти Аличури ноҳия, ки дуртар аз марказ мебошад, бо суръат идома дорад. Ин тадбир дар ҳоле рӯи даст гирифта шуд, ки бо назардошти зиёдшавии аҳолӣ талабот ба нерӯи барқ низ бештар хоҳад шуд. Тадбири мазкур дар заминаи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардида, тавоноии он нисбат ба лавҳаи офтобии маркази ноҳия дучанд хоҳад шуд. Яъне ин ба он маъност, ки ҳукумати мамлакат бо амалӣ намудани ин ҳам барои таъмини аҳолӣ бо барқи хушсифату тозаи табиӣ мусоидат менамояд ва ҳам дар иҷрои бандҳои ҳадафи истиқлолияти энергетикӣ, ҳадафи стратегӣ даст ба кор аст. Дар ноҳияҳои Тоҷикобод ва Рашт бунёди сохтумони хонаҳои истиқоматӣ барои зарардидагони заминларза вусъат мегирад. Аз рӯи маълумоти ситоди ҳолатҳои бартарафсозии оқибатҳои заминларза, хонаҳои истиқоматӣ дар муҳлати пешбинишуда бунёд ва ба истифода дода мешавад. Гузориши ҳамкорони мо. Дар ноҳияи Тоҷикобод бо мақсади бунёди хонаҳои истиқоматӣ барои зарардидагони заминларза дар мавзеи Бехаф замин ҷудо карда шудааст, то аз рӯи лоиҳаи ягона манзилҳои нави хуштарҳу замонавӣ ва ба талаботи сохтумони ҷавобгӯй аз масолеҳи хусифати ватанӣ бунёд карда шаванд. Бо супориши Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати суръат бахшидани корҳои сохтмонӣ аз рӯзҳои аввали сарзадани ҳодиса ба осебдидагон тамоми намуди кӯмакҳо расонида шуд, то онҳоро ба ҷойҳои бехавф кӯчонида барои зисти муваққатӣ бо хаймаҳо таъмин карда шуданд. Дар ин радиф як қатор вазорату идораҳои ҷумҳуравӣ вазифадор шуданд, то дар сохтмони манзилҳои истиқоматӣ дар маҳалли навбунёд саҳм гузоранд. Рафти корҳои сохтмонӣ дар маҳаллаи навбунёд бо маром идома дорад. Бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми масолеҳи сохтмонӣ ба маҳаллаи навбунёд ба мардуми зарардида пурра дастрас гардидааст. Мо Кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки биноҳои сохтмонҳои биноҳои навро дар муҳлати кӯтоҳтарин бо сифати баланд сари вақт ба истифода диҳем. Дар ноҳияи Рашт барои зарардидагони заминларза дар деҳаи Зарангаки ҷамоати деҳоти Ҳиҷборак қитъаҳои замин ҷудо карда шудааст, то манзилҳои нави истиқоматӣ вобаста ба шароити маҳал бо тарҳи замонавӣ бунёд карда шаванд. Суръати корҳои сохтмонӣ аз рӯи нақша ва ҷаҳду талоши коргарон дар маҳалли навбунёд хеле ҳам пеш рафта истодааст, то дар муҳлати кӯтоҳ зарардидагони заминларза соҳиби манзилҳои нави истиқоматӣ ва дигар шароити замонавӣ шаванд. Аллакай дар ин маҳаллаи навбунёд як қатор иншоот қомат афрохта, дар рафти корҳои сохтмонӣ баробари коргарони доимӣ афсарону сарбозони Вазорати мудофиа, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ кӯмак намуда истоданд, то суръати корҳои сохтмонӣ аз нақша бештар анҷом дода шавад. Дар партави дастур ва ғамхориҳои башардӯстонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, барои иҷрои корҳои бунёди манзилҳои истиқоматӣ Агентии захираҳои давлатӣ ҳамаи намуди масолеҳи сохтмониро ба деҳаҳои зарардида расонида истоданд, то бунёди хонаҳои истиқоматӣ дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати баланд иҷро карда шаванд. Аз ҳисоби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо супориши роҳбари давлат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, тамоми масъалаҳои сохтмонӣ дастрас шудааст. Кор ба як суръати баланд рафта истодааст. Ҳаракат дорем, ки пеш аз сардиҳои замистон ин хонаҳои зарардидаҳоро супорем. Дар ин маҳаллае ки мо ҳастем, 30 хонае ки пурра зарар дида буданд, аз деҳаҳои боло кӯчонида шуда, дар ин мавзеъ хонаҳоро сохта истоданд. Рафти корҳои бартарафсозии оқибатҳои заминларза дар ноҳияҳои Тоҷикобод ва Рашт таҳти назорати бевоситаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, тамоми сохторҳои дахлдор баҳри он ҷидду ҷаҳд доранд, то манзилҳои истиқоматии зарардидагони заминларза дар муҳлати пешбинишуда ба истифода дода шаванд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи «Ахбор» аз минтақаи Рашт. Дар шаҳри Конибодом бо мақсади фарогирии бештари кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ, бунёди инфрасохтори замонавии таълиму тарбия ва таъмини иҷрои супоришҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба роҳандозӣ ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар муассисаҳои томактабӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ мешаванд. Тафсилоти бештар дар гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон. Бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат солҳои охир дар шаҳру деҳоти Конибодом ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва фароҳамсозии шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас корҳои назаррас ба анҷом расонида мешавад. Дар заминаи пуштибонӣ аз иқдомҳои созандаи давлату ҳукумати мамлакат ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳр бунёди биноҳои хуштарҳу замонавии се кӯдакистон бо тамоми шароити зарурии таълиму тарбия ҷараён дорад. Бунёди ин иншооти нав ва беҳтарсозии шароити таълиму тарбияи кӯдакон мусоидат менамояд. Ҳамзамон, дар партави дастуру супоришҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба роҳандозӣ ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар муассисаҳои томактабӣ низ иқдомҳои муҳим ва зарурӣ амалӣ мегарданд. Баҳри иҷроиши қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраҳои то соли 2030, дар муассисаи давлатии таълимии томактабии рақами 1 Нури Робия низ омӯзиши забонҳои русӣ дар як ҳафта чор маротиба ба роҳ монда шудааст. Омӯзгорони кӯдакистони мо соҳибкасб буда, ҳангоми машғулият аз аёниятҳо ва воситаҳои техникии ҳозиразамон васеъ истифода мебаранд. Тарбияи насли наврас дар асл хеле душвор ва заҳматталаб мебошад ва Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи маориф, вазъи таҳсил дар мактабҳо ва тарбия дар муассисаҳои томактабӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. Дар муассиса Дар ду гурӯҳҳои калон ва омодагӣ машғулиятҳои таълими забони русӣ ва хориҷӣ аз тарафи омӯзгорони соҳибтаҷриба ба роҳ монда шудааст. Машғулиятҳо аз рӯи барномаи таълимӣ ҳафтаи 2 маротиба ба роҳ монда шудааст. Ҳамаи мураббиён, омӯзгорон аз воситаҳои техникӣ, аз роҳи усулҳои инноватсионӣ истифода бурда омӯзиши забонҳои русӣ ва англисиро ба роҳ мондаанд. Кӯдакистонҳои рақами 1 ва 4 аз муассисаҳои муваффақи тарбияи томактабии насли наврас ба ҳисоб рафта, дар ин ҷо барои гузаронидани машғулиятҳо аз ҷумла омӯзиши забонҳо тамоми шароитҳои зарурӣ муҳайё буда, омӯзгорони баланд ихтисос тарбиятгирандагонро сабақ меомӯзанд. Бо мақсади ташаккули ҳаматарафии кӯдакон бошад, мунтазам чорабиниҳои таълимӣ, фарҳангӣ ва варзишиву солимгардонӣ баргузор карда мешаванд. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Конибодом, Ахбор. Дар муассисаҳои таҳсилоти олию миёнаи шаҳри Кӯлоб иштирокчиёни озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ сол то сол зиёд мегардад. Соли ҷорӣ довталабон барои иштироки фаъолона намудан дар ин тадбир аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода намуда, ҳамаҷониба омодагӣ дида истоданд. Гузориши Олим Носирзода. Афзоиши ҳамасолаи иштирокчиёни озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Кӯлоб нишон аз ҳавасмандии бештари сокинон, махсусан наврасону ҷавонон ва торафт беҳтар гардидани шароити илмомӯзӣ дар муассисаҳои таълимӣ мебошад. Тибқи маълумот, соли равон дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз шаҳри Кӯлоб 753 нафар дар даври шаҳрӣ иштирок намуда, 71 нафари онҳо ба даври вилоятӣ роҳ хат ёфтанд. Соли гузашта дар даври ҷумҳуриявии озмун аз шаҳри Кӯлоб 9 нафар ғолибият ба даст оварданд, ки яке аз онҳо хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 Малика Ҳасанова соҳиби шоҳҷоизаи озмун гардид ва ғолибияти ӯ ҳавасмандии дигар муҳассилинро низ барои иштирок дар озмунҳо бештар намуд. Зиёда аз 600 китоб, 666 шеър, 250 ҳикоя, 250 афсона, 300 тезгӯяк ва 300 чистон аз бар намудаам. Воқеан ҳам китоб аст, ки бо нури донишу маърифати худ роҳи мардумонро равшан сохта, боиси фахри оламиён гардидааст. Озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст василаи муҳимест барои ҷалби бештари хонандагон ба китобу китобхонӣ. Ман дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти бачагона иштирок карда истодам ва ман тӯли 3 сол аст, ки дар ин озмун иштирок меварзам ва дар даври шаҳрӣ ва вилоятӣ сазовори ҷои дуюм ва сеюм гардам ва имсол дар даври шаҳрӣ сазовори ҷои аввал гардам ва ман ният дорам, ки дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори шоҳҷоиза гардам. Омӯзгорон роҳандозии озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявиро аз муҳимтарин василаҳои соҳибилмгардонии насли ояндасоз дониста, барои расидан ба ин ҳадафҳо тадбирҳои муҳиму манфиатбахшро амалӣ карда истодаанд. Аз ҷониби сарвари давлат, президенти маҳбубамон, пешвои миллат ҷаноби олӣ роҳандозӣ намудани озмунҳои ҷумҳуриявӣ, хонандагони мо бисёр ба ин масъала бисёр шавқу завқу рағбати зиёд доранд. Аз ҷумлаи устодонашон, омӯзгорон. Имсол боварӣ ҳаст, ки дар илм фуруғи маърифат дар ҷумҳурии мо сазовори ҷой мешем ва дар фуруғи субҳи доноиам дар Тоҷикистон, ватани азизи манам. Бояд дар ҳамин рӯя ба воситаи ҳамин озмун мо метавонем, ки ҳамин ихтисосмандоро тарбия карда ба воя расонем. Соли 2024 дар даври ҷумҳуриявии озмуни илм фуруғи маърифат 18 нафар аз шаҳри Кӯлоб ширкат намуда, 6 нафар ғолибият ба даст оварданд. Тибқи иттилоъ, имсол дар даври муассисавии озмуни мазкур аз миёни 9201 нафар иштирокчӣ 1972 нафар ба даври шаҳрӣ роҳ ёфтаанд ва имрӯз иштирокчиён ба даврҳои минбаъдаи озмун омодагӣ дида истодаанд. Ман пеш аз ҳама бо ёрии падару модарам ва омӯзгорони муассисамон ба ин ҷоҳо расидаам. Ман минбаъд аз ин мехоҳам вақтҳои холигии худамро бо хондани китобҳои бадеӣ сарф намуда, дар даврҳои сеюм ва чорум сазовори ҷои намоён гардам. Иқдоми наҷибонаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати амалисозии озмунҳои ҷумҳуриявӣ давоми чанд соли охир аллакай натиҷаҳои дилхоҳ ба бор оварда, сатҳи илмомӯзӣ ва таваҷҷӯҳи шаҳрвандон ба китобхонӣ дар қаламрави кишвар дар ҳоли рушду пешравӣ қарор дорад. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, шаҳри Кӯлоб, Ахбор. 26 май дар шаҳри Душанбе озмуни ҷумҳуриявии малакаи касбӣ оғоз гардид. Тадбири мазкур 2 рӯз идома карда, раванди он зери таваҷҷӯҳи мутахассисони ҳирфавӣ, назорат ва ҳакамӣ мегардад. Гузориши Шаҳзоди Идибек дар ин хусус. Дар маросими ифтитоҳи чорабинӣ масъулини кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, роҳбарону омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ ва иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявӣ малакаи касбӣ иштирок намуданд. Қайд гардид, ки озмуни мазкур дар доираи дастуру ҳидоятҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади соҳибкасб гардонидани сокинони мамлакат гузаронида мешавад. Қайд гардид, ки дар ҷаҳони муосир бе доштани ҳунар ва ё ихтисоси мувофиқ шахс наметавонад мавқеи худро дар ҷомеа пайдо кунад ва рӯзгорашро пеш барад. Озмуни мазкур байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ аз рӯи ихтисосҳои барқчӣ оид ба таъмири қисмҳои барқии мошин, челонгар оид ба таъмири муҳаррики мошин, кавшергарӣ, барқию газӣ, ҳисобдор бо донистани компютер, системаи компютерӣ ва интернет технология, дуредгар, дузанда, монтиёри барқӣ оид ба таъмир ва хизматрасонии таҷҳизоти барқӣ, тракторчӣ, мошинистӣ, истеҳсолоти кишоварзӣ ва челонгар оид ба тайёр намудани ҷузъҳо ва қисмҳои техникӣ санитарӣ гузаронида шуд. Мақсад аз баргузории озмуни малакаи касбӣ миёни хонандагон ин ҳам бошад, албатта, сайқал додани касбияти онҳо ва тарғиби касбҳои гуногуни коргарӣ миёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ мебошад ва мо метавонем ба ин васила мутахассисони дорои касбияти олие, ки дар бозори дохили рақобатпазиранд, омода намоем. Иброз гардид, ки давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади фардои дурахшони наврасону ҷавонон ва тамоми шаҳрвандони кишвар барои омӯзонидани касбу ҳунар тадбирҳои муассирро амалӣ менамояд. Озмуни ҷумҳуриявии малакаи касбӣ аз 2 давр иборат буда, даври якуми он байни хонандагон аз рӯи 15 ихтисос доир шуд. Дар даври якуми озмун аз рӯи 15 ихтисос беш аз 1150 нафар хонанда аз муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбии шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо супоридани имтиҳон аз рӯи фанни таълимӣ ва нишон додани маҳорат аз рӯи ихтисос иштирок карданд. Аз ин шумора 250 нафар ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтанд. Дар доираи эълони солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар шаҳри Истаравшан даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии техникони наврас баргузор шуд. Дар ин чорабинӣ аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд хонандагони муассисаҳои таълимӣ иштирок карда, маҳсули дастони хешро ва аъзои ҳакамон пешниҳод намуданд. Дар ин хусус Фирдавс Умаров иттилоъ медиҳад. Ин мошин истеҳсоли давлатҳои хориҷа нест. Инро ихтироъкори навраси шаҳри Истаравшан Ҷабборов Самир дар озмуни вилоятии ихтироъкори наврас ба намоиш гузоштааст. Дар мактаби интернати шаҳри Истаравшан бо мақсади ҷалби бештари хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба маҳфилҳои техникӣ, бедор намудани завқи онҳо ба омӯзиши техникаву технология, ихтироъкорӣ, вусъат додани интихоби касб дар байни хонандагон ва дар доираи эълони солҳои 2020-2040 ҳамчун 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф озмуни вилоятии техникони наврас баргузор гардид. Ҳадаф аз ташкили озмуни мазкур пеш аз ҳама ҷалби хонандагони зинаҳои дуюму сеюми таҳсил ба фанҳои дақиқу риёзӣ ва дарёфти истеъдодҳои нодир дар самти ихтироъкорӣ ба шумор меравад. Бояд гуфт, ки дар озмуни вилоятии техникони наврас аз 18 шаҳру навоҳӣ вилояти Суғд довталабони асил ҷамъ омада, маҳсули дастони онҳо аз қабили электромобил, роботи худкор, чароғаки интеллектуалӣ, техникаи кишоварзӣ, дизайни хонаҳои истиқоматӣ ва дигар намуди техникаҳо дар маҷмӯъ зиёда аз 100 намуди ихтироъкорӣ пешниҳоди аъзои ҳакамон гардонида шуд. Қайд гардид, ки дар миёни довталабони озмуни вилоятии техникони наврас истеъдодҳои нодир низ ба қайд гирифта, ҷиҳати мунтазам машғул гардидани онҳо ба омӯзиш ва ихтироъкорӣ дастурҳои муфид пешниҳод гардид. Озмун ин як зинаест, ки дар он хонандагон иштирок намуда, дар озмуни ҷумҳуриявии илм, фурӯғи маърифат соҳиби малака ва истеъдодҳои нав мегардад. Тазаккур бояд дод, ки озмуни вилоятии техникони наврас аз 4 даври асосӣ иборат буда, довталабон аз рӯи шартҳои радиоконструкторӣ, авиамоделӣ, мошинҳои ояндаи коинот, автомоделӣ, эҷодкорӣ ва навоварӣ, ихтироъкорӣ, роботсозӣ, барномасозӣ ва моделҳои вазнину калонҳаҷм аз ҷониби комиссияи босалоҳият санҷида шуданд. Гуфта шуд, ки ташкил ва баргузории чунин озмун олимпиадаҳои равияи илмҳои дақиқ ва риёзӣ амалисозии сиёсати дурбинонаи роҳбари давлат ба шумор рафта, мақсаду мароми ташкили озмунҳо пеш аз ҳама рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, пайвастани илм бо истеҳсолот, тавсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ маҳсуб меёбад. Ҳамин аст, ки имрӯз аз ҷониби аъзои ҳакамон ғолибони даври навбатии озмуни вилоятии техникони наврас муайян ва бо диплом, сипоснома ва тӯҳфаҳои пурқимати мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Суғд сарфароз гардонида шуданд. Дар ин замина ғолибони ҷойҳои якуму дуюму сеюм барои иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат роҳхат пайдо намуданд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, шаҳри Истаравшан, Ахбор. Бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоотии Ахбор ба поён мерасад. Дар нашрҳои минбаъда ҳамкоронамон шуморо бо хабару гузоришҳои нав ошно менамоянд. Хайр, то нашрҳои минбаъда.